ایشی هستده چند گفتی؟ یه 40 130 متر شده ایشی 130 سازش 130 Kadınmış makbulayta göre. Vaxta mı girik olan? Yine yok düşünürsen vaxt olan tutacağım. Sesli fakat. او چند یا؟ Ne iş ya? Hamur yasa çilsi yasa çilsi mi? Ne iş ham yasa çilsi? Ne iş kıvata tamam. یاسد چنده؟ Yasa şans. Bakacağım. اینو چندیه؟ Kapının havadi. Bir şey bugün aşıtmancı. İpek oyunu çandı. Hafsatım görüşürüz. Görüşürüz. ассалому алайкум дӯстони азизи ма хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз имрӯз бозори корвон сити ҳами дарвозаи главниш медроен бозори корвон ситиша ҳами ҷои матиралоай ҳамҷа хитон занако ҳаматон медонен ҷои матирало ҳамиҷаҳай ҷои матиралое ки арзонае баъд иҷада бори ядошта ҳастем тамошо мекунен иҷа ҳози вақти резинка шудай барачада хел санг задиянд сангое ки мисол ҳастай радужни ҳастай берадужниш арзонтара я либосиш 80 сымай радужниш 100 сым я 120 сым я 140 сым я 160 сым ина ҳозир дар видеои ва як мондагим нархора диден беҳад хушрӯвай айпеш бо фасонтарай ман хостум барои шумоам навор кунам бубинен дар корвонсити ҳамаи ҷошда қариби нарх якхелаҳай занҳои азиз дӯстони азиз занҳои меҳрубон ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар ширкати кореягӣ беҳтарин ширкатай чунки дар тоҷикистонам кушода шудагиай дар тамоми давлат 11 сол шуд муаррифӣ кардестай и ширкат тамоми косметикаҳо доруҳое ки дар ин ширкат ҳастай номери якай дар ҷаҳон беҳад фоиданокай доруҳош ҳамаш доруҳои беҳтаринай крему маз дора кремуш барои маршинкаҳай барои доғи рӯяй барои приши угрӣ меган ҳами барои чизе ки хоҳен духтаро барои виснушка крем дора барои доғи рӯй дора барои мӯи сара рехтан шампунои беҳтарин дора кор аз чӣ сар меша духтаро шумо дар 6 моҳ як бор харид мекунен ва кора пеш мебарен шуморо ҳеч ки маҷбур намекуна ҳар каталог ҳар ҳафта шумо ягон чӣ бояд харид кунед ин хали хариду фурӯш надора як бор 6 моҳ харид мекунен ду одам мебиёрен структураи худтона месозен беҳад ширкати нағзай ширкати беҳтаринае ки маошош баландай дар як моҳ чанд маротиба маош гирифтанаш мумкинай дар як моҳ аз 100 000 рубл зиёд шумо маош гирифта метонед беҳад маошош хубай духтаро ҳамаш маош гирифтестиянд занҳои тоҷика маош гирифтанд беҳад кори осонай духтаро барои шумо пешкаш мекунам даъватон мекунам биёен дар ҳамин ширкат кор кунен дар ин ширкат сину сол забона донистан ягон маълумоти олӣ доштан муҳим нестай духтаро ҳатман номеро дар рӯи экран бударо нависен номерошон да ватсап доранд ҳамроҳшон гап занем беҳтарин наставникан шуморо регистратсия мекунанд бесплатна кора ҳамаша мефаҳмонанд ҳамроҳшон кор мекунен дар ин ширкат на танҳо фақат маошай духтаро боз плюси ин маош бонус дорен туҳфа дорен беҳтарин шансай барои ҳар яки мо ки и кора пеш бурдан чизе ки шумо харидорӣ мекунен ҳамаи чизош фоиданокай чизои дар корияй зубноҳои пастаи беҳтарин дора ки дандонора личени мекуна номерошон да нависен ҳозир регистратсия кунен беҳад кори нағзай аз дигар ҷош боз ҳамихел материалои паплин 3 метра тайёр кардагӣ сангзадагӣ беҳад хушрӯвак халиваёш метрш 3 метрш 55 сомон баъд бисёр бигирӣ чанд либос гирӣ 50 сомониям метиянд инаи зарде ки дидестен и лионай духтаро лионай и 6 сомонай и тобистонда ҳами 3 метрш 120-130 сомон буд ҳозир ҳаво ки хунуктар кардай арзонтар шудагиай нами ҳозир харидорӣ кунем биёен дар ҳамин вақт чандта паплин барои тобистон нархош арзон 55 сомоша 50 сомон метиянд лионаш ҳами 6 сомонай лекин лионам беҳад нағзай материалаш
як бор мешӯен об да медарояду дигар намедароя. Ҳама хел шуштан мегирен материали нағзалиён. Ҳама ин паплиное ки ҳозир дидесен ҳамаш 50 сомона ҳай. 3 метраш сангзадагӣ дар Корвон Сити ҷойгир шудааст. Дар Корвон, бозори Корвон духтаро. Бозори Корвонда бисёр ҷошта ҳамин нархе. Омада харидорӣ кунен. Иҷа номери риятша намедонам, ҳамин хел бисёр ҷошта ма дидам. Як ҷо неста, иҷа чанд ҷодай метавонед харидорӣ кунен. Ҳамаи ҳамиё 50 сомона ҳай. духтаро иҷада бо якта магазини паплинои туркӣ дидам. Барои шумоам гуфтам ки вай кунен, харидорӣ кунен барои худона паплинои туркӣ ва ипекҳои туркӣ. Иҷада ҳозир магазини 4 яд аз Корвон Сити поёнтар меравен. Дар мобайни бозор магазини паплинои туркияй. Намхе рулонош қатияй. Як либосаш и бараш борикай 5 метр дора 220 сомон. Намҷа ҳамаи паплинои туркиш 220 сомон меша як либосаш. Бар паҳмшам 3 метраш 220 сомон, бар борикаш 5 метраш як либос мешава. Ай и расветкоҳо дар бозор хеле паплинои хитоида глош нестай. Глои ума фарқ дора. Баъд чанд хеле вай дора. Як намудаш ғавзтар мешава сорташ. Ҳамаш ҳами Туркия. Як намудаш тинктар мешава. Ғавзтараш зимния, барои зимистонай. Баъд и качествае ира ҳам хел бушувиам ҳичи намешава. Чанд сол хизмат мекуна. И материали бақувваттарай. Ай хитои ам паплинои 50 сомона 3 метраш ваёрам нағзаю. Аки як хеле ҳамхали паплино бо мешӯи хеле рангаш ососта хира мешава. Иҷада бо духтаро чанд намудози ипеко ҳаста. Ипекошнам нишон метиҳам. 650 сомон. Бе санг, бе ҳичи ипек. Расветкои ипекшон беҳад бисёр. Мада маҳқул шуд. Хеле вибр калони бад. Ҳамаи намуд аз инҷо ёфта метонен. Анами намуд ипекай ҳамиё. Инами сиёҳ, инами салатви боз, ини хеле бирӯзови, ҳамаи цветиш ҳаста, сери ё ипека. Раҳмат духтаро барои дастгиритон, барои комментариҳои хубтон. Худованд нигаҳбонтон боша. Беҳад табрикототон барои видеои пешина табрик карден. Саломат бошен. Беҳтарин подписчикои хидмат. Дар ки ҷое набошен, худованд нигаҳбонтон боша. Ҳамат ғарибен. Бисёритон ғарибен. ҳамеша барака дар касбу кортон боша. ин ҳамин бар видеоҳо барои шумо ҳай барои хушҳолитонай ки ай ғарибӣ бубинен. ҳама меҳнатҳо барои шумо ай пухтупазорам мешава иншоалло. ки ҳамин шумо фақат тамошо кунен, ҳаловат барен аз видеоҳои ман. ҳамаш инамиё ипекай бологиёш, и поёнгиёш паплинай ё паплинои ғавзшай. Гуфтум ку ду намуд меша. ё ҳамо ғавзошай. Ина занҳо кадоме ки намедонист ҳамин ҷои туркиша 4 яд поён ай Корвон Сити равен. Да бадрини ам бозори Корвон Сити миёвен ҷоша. Беҳад паплинош нағзай. Саломат бошен.